Бародарони азиз, суҳбате ки имрӯз мехоҳам хидмати шумо дошта бошам, дар атрофу канори як ояте ҳаст, ки Худованд дар сураи Тавба, ояти 112, барои муъминҳои комил нӯҳ хислат баён кардааст. Раббулоламин мефармоянд, ки муъминҳои ҳақиқӣ нӯҳ нишона доранд. Ман имрӯз мехоҳам дар канори ин оят суҳбат дошта бошам, то ин ки барои мо муъминҳо ва мусалмонҳо як дарси хубе бошад. Оё мо нигоҳ кунем, ки ин нӯҳ хислате, ки Худованд барои мо муъминҳо баён кардааст, оё инҳо дар ҳаёти мо мавҷуду пайдо ҳастанд ё нестанд? Агар бошанд, хушо ба ҳоли мо, агар набошанд, мо бояд худро ислоҳ кунем. Раббулоламин мефармоянд: астаизу биллоҳ, التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. Ин оят ишора ба нӯҳ чиз мекунад. Мефармоянд, ки муъминҳои комил нӯҳ хислат доранд. Якумин хислате, ки дар ибтидои ин оят аст, Раббулоламин гуфтанд: التائبون. Муъминҳои ҳақиқӣ тавбакунандагон ҳастанд, инсонҳое, ки аз ҳар навъи ҷурму гуноҳу маъсият, аз ҳар навъи лағжишу хато назди Худо тавба мекунанд. Гуноҳҳошон такроран нестанд, гуноҳҳошон рӯи ҳам зам намешаванд, ҷамъ намешаванд. Муъмини ҳақиқӣ вақте лағжиш хӯрд, хато кард, гуноҳ кард, дар ҳол пушаймон мешавад, дар ҳол ба Худо рӯ меорад, дар ҳол тавба мекунад, дар ҳол аз он гуноҳи кардагиш назди Худованд узрхоҳӣ ва бахшиш мекунад, мепурсад. Раббулоламин гуфтанд: муъминҳо тавбакунандагон ҳастанд, инсонҳое, ки назди Худо тавба мекунанд. Ҷаноб Пайғамбар дар ривояте гуфтанд, ки أيها الناس, гуфтанд: ай мардум, ман ки беҳтарини шумо ҳастам, дар як лаҳза ё ин ки дар як рӯз зиёда аз 70 бор назди Худованд тавба мекунам. Яъне ки шумо ҳам бошед, аз ҷумлаи тавбакунандагон бошед. Дар ривояти дигар Пайғамбари бузургвор صلى الله عليه وسلم гуфтанд: яке аз нишонаҳои расидани қиёмат, яке аз нишонаҳои бадбахтии охиру замон ин аст, ки يحبون الذنوب وينسون التوبة. Мардум гуноҳ аз ҳад зиёд дӯст медоранд, тавбаи гуноҳ фаромӯш мекунанд. Фақат гуноҳ дар инсонҳо такрор мешавад, аммо тавба аз ҷомеа дур мешавад, мардум дар фикри тавба нестанд. Ба ин хотир инсоне, ки гуноҳаш дар ҳол баъд аз гуноҳ тавба кард, ӯ шахсият нишонаи, яъне, камоли имона дорад, ӯ шахсият муъмини комил аст. Аммо шахсияте, ки гуноҳаш рӯи ҳам ҷамъ шудан гирифт ва тавбаро фаромӯш кард, ин инсон чӣ будааст? Яъне ضعیف الایمان буда, имони сусту, яъне заифу имони беарзиш дошта. Ба ин хотир мо ва шумо, бародарони азиз, ҳар лағжишу хатое, ки дар ҳаётмон пайдо мешавад, дар ҳол баъд аз ӯ бояд тавбакунанда бошем. Ҳатто ривояте ҳаст, ҷаноб Пайғамбар صلى الله عليه وسلم: вақте инсон гуноҳ кард, баъд аз гуноҳаш дар ҳол тавба кард, Раббулоламин ба сӯи малоикаҳо мегуфта: ай малоикаҳо, ин бандаҳо, ин бандаи ман гуноҳ кард ва фаҳмиду донист, ки Худои бахшанда дора, мебахшаш, дар ҳол тавба кард, гуноҳша бахшида. Баъд аз он ин инсон бо гуноҳ мекардааст, дубора бо дар ҳол тавба мекардааст. Раббулоламин бо чунин калимаро такрор мекарда: эй малоикаҳо, ин бандаи ман гуноҳ кард ва фаҳмид, ки Худои бахшанда дора, мебахшаш, тавба кард, бахшидумуш. Сеюм бори инсон гуноҳа такрор мекардааст, инчунин Худованд ба сӯи малоикаҳо хитоб мекарда. Дафъи чорум вақте гуноҳ мекардай, дар ҳол тавба мекардай, رب العالمین به سوی ملائکه ها میگه که ای ملائکه ها، شما شاهد باشه که همی بندم بعد از این هر گناهی کنم من بخشیدگیش هستم. به چه خاطر؟ به خاطری که گناهش در حاله، توبهش در حالی هست، یعنی بعد از گناه تأخیر نمیکنه، با در فکر تکرار گناه نیست، در حال توبه میکنه. به این خاطر ما و شما برادران عزیز، توبه یک داروی هست که انسان از درد معصیت و گناهگاری تبابت میکنه. توبه یک آلتی است که انسان از عذاب دوزخ نجات میده، از قهر و غضب خدا خلاص میکنه. به این خاطر ما و شما بعد از گناه در حال باید توبه کننده باشیم. دویم نشانه کمال ایمان، پیغمبر بزرگوار خداوند در قرآن گفتند که العابدون، بنده های واقعی و حقیقی خداوند عبادت کنندگان هستند، همیشه بندگی خدا را به جا میارند. کار برای اونها از نماز بهتر نیست. اونها فقط بنده نیستند که در ماه رمضان عبادت کنند، مثل بعضی برادرها، بعضی شخصیت های بودند که ماه رمضان اهل عبادت، اهل نماز، اما وقتی ماه رمضان گذشت جای نمازهاشون را جمع کردند، جای نمازها را جمع کردند تا رمضان دیگر. مثل زنها بر این کسل زنانه میشن، حیض میبینند، نماز نمیخوانند دیگر، تا رمضان آینده نماز نمیخوانند. عبادت و بندگی خدا فقط در رمضان نیست برادر عزیز. رمضان فقط ماه فضیلت است، ماه زیادتی ثواب است. بندگی خدا همیشه دائمی هست، از روز بلاغت تا روزی که ملک الموت عزرائیل که بسیار نام آشنا داره، از شنیدنش تمام جسم و بدن در لرزه میزنه. وقتی که ملک الموت عزرائیل به سراغ میاد، تا همون لحظه را باید که عبادت و بندگی خدا را به جا بیاری. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، تا دم مرگ باید بنده باشی. بنده های حقیقی خدا عبادت کنندگان هستند، همیشه عبادت و بندگی خدا را از همه چیز پیشتر میدانند. نمیگن که امروز کار زیادتر است، نماز پیشین قضایی در خانه میخوانم. برادر عزیزی که در وقت نماز قضا میکنی و کار میکنی، همون پولی که، همون درآمدی که در وقت پیشین قضا کردن پیشین قضا کردی و کار کردی، همون پولی که برای تو درآمد شده، وای پول والله قسم برات حرام است. اون پول برای تو حرام است. امر خدا از همه امرها بالاتر است. رزاق و رزق دهنده تو الله رب العالمین است. میلیون میلیون انسانهای هستند، میلیون میلیون انسانهای هستند که اونها کار نمیکنن، با خداوند و اینها را رزق داده ایستاده است. بنده های واقعی و حقیقی پروردگار عبادت کنندگان هستند. در عبادت و بندگی خدا همیشه پیش قدمند، سستی ندارند. و دیگرش الحامدون، سیم نشانه کمال ایمان. بنده های حقیقی خداوند حمد گویندگان هستند، شکر گویندگان هستند، نعمت های خدا را میبینند، کوهری نیستند. وقتی نعمت در زندگیشو در حیاتشو میبینن، انیق میکنن که الله برای ما بخشیده است. و ما بکم من نعمت فمن الله، هر چیزی که در ما هست، در اختیار ما هست، از جانب الله رب العالمین، الله برای ما بخشیده است. چی از دارندگی باشه، چی از تنی سعد باشه، چی از جسم و بدن حیات باشه، چی از زن و فرزند باشه، بخشنده همه اینها الرحمن الرحیم است. اون رحمانی که بخشنده نعمت ها هست، اون برای ما بخشیده است. و بنده حقیقی وقتی نعمت خدا را دید چی میگه؟ در تمام حالت میگه الحمدلله رب العالمین. ای پروردگار بی نهایت برای تو شکر، برای من چقدر نعمتی به حساب داده ای. بنده های شاکر هستند، بنده های حامد هستند، بنده های هستند که نعمت خدا را دیدند، در اصل نیکی و خوبی حیات از جانب خدا میدانند. و این تعدوا نعمت الله لا تحصوها، اگر ما نعمتهای خدا را بشماریم، عدد کنیم، حساب اونها را به جا آورده نمیتوانیم. بکن شکرانه حق ای برادر، تو را بخشیده است نعمت سراسر. دو چشمی روشنی زیبا کی بخشید، Ду чашми равшани бино ки бахшид? Забони ширини гӯё ки бахшид? Ки бахшид барои ту ки чашму дод мебинӣ? Ки барои ту ин неъматҳоро бахшид? Ду дастат дод бардорӣ ба сӯяш, ду чашмат дод созӣ ҷустуҷӯяш, ду поят дод то сӯяш равӣ роҳ, забонат дод ҳар дам гӯйи Аллоҳ. Барои ғайбат не, барои дашном не, барои туҳмат не, барои миннат не. Барои чӣ? Барои Аллоҳ гуфтан, барои субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, ло илаҳа иллаллоҳ. Ҳар кадомаш барои чизе халқ шудааст. То барои чӣ? Барои сӯи Худо қадам задан, сӯи итоату бандагии Худо қадам задан. Бандаи ҳақиқии Худо шахсияте аст, ки ин неъмати Худоро мебинад. Ин неъмате ки имрӯз додааст, чӣ аз тани саҳҳат бошад, чӣ аз дорандагӣ ва фарзанд, неъмати Худоро мебинад. Дар баробари ин неъматош Парвардигорро шукргузор аст. Мега: алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Эй Парвардигор, бениҳоят шукр барои ту, чӣ қадар барои ман некӣ ва хубӣ бахшидай. Бароят хотири шоду лаби пурханда мехоҳад, азизи меҳрубони ман, туро ӯ банда мехоҳад. Ба кори бад ҳаме нозӣ, ба кори бад ҳаме нозӣ, ҳаёти хеш мебозӣ, чаро бо ӯ намесозӣ? Туро оянда мехоҳад. Барои чӣ ба Худо худта дуруст намекунӣ? Дар ибодату бандагии Худо барои чӣ худта дуруст намекунӣ? Раббулоламин барои ту оянда мехоҳад, барои ту ҷаннат мехоҳад, барои ту бахти саодати дунё ва охират мехоҳад. Бародари бузургвор, агар бандаи Аллоҳ шудӣ, дар дунё ва охират саломат мемонӣ, дар дунё ва охират бадбахту хору расво намешавӣ. Валлоҳи қасам, ҳар чизе ки дилат мехоҳад, ба орзу мақсади дилат мерасӣ. Аммо сабабе ки имрӯз парешони, нороҳати, ғам дорӣ, зиндагит пурмушаққат шудааст, сабабаш ин аст, ки аз хати кашидаи Аллоҳ берун шудаӣ, аз бандагии Аллоҳ берун шудаӣ. Намози ту ин ихтиёрӣ шудааст барот, мувофиқи хоҳишат ибодат мекунӣ. Бояд хоҳишта нигоҳ накунӣ, бояд соҳибта нигоҳ кунӣ. Бандаи нафсу хоҳиш нест, ту бандаи Аллоҳ ҳастӣ. Дигар бандаи ҳақиқии Худованд шахсияте ҳаст, ки дар баробари неъматҳои Худо Худоро шукр мега, ҳамд мега, неъмати Худоро мебина, вай кӯрӣ нест. Ва дигараш ассоиҳун. Соиҳуна муфассирин ба маънои соимун тафсир карданд. Бандаҳои ҳақиқии Худо шахсиятҳои рӯзагирҳо ҳастанд. Рӯзаи моҳи Рамазона рӯза мегиранд ё ин ки рӯзаи нофила доранд, рӯзаи душанбе ва панҷшанбе, ки аз ҷаноби пайғамбар собит шудааст, ин сунната ба ҷо меоранд. Бандаи нафс нагаштаанд, ки бигӯянд: як рӯз то бегоҳа ман тоқат намекунам. Ин рӯзаи 6 рӯзае ки баъд аз Рамазон аст, ман имрӯз нигоҳ мекунам, мутаассифона аксари мардум рӯзахӯр ҳастанд. Пайғамбари бузургвор гуфтанд: ҳар шахсияте ки ин 6 рӯзаи моҳи шавола рӯза бигира, ҳар як рӯзаш савоби 2 моҳара дора. Касе ин 6 рӯза рӯза гирифт, гӯё тамоми солша рӯзадор гузарондааст. 6 рӯз рӯза гирифтан савоби як сола рӯзагириро дора. Аммо имрӯз мардуми мо, мусалмони мо ба чунон ғулому бандаи нафс шудааст, ки имрӯз мега: ман тоқат надорам. Субҳоналлоҳ, тоқати бандагии Худоро надора, тоқати 8 соату 10 соат дар дунё кор карда надора, тоқати ранҷу мушаққати дунёра дора, аммо тоқати бандагии Худоро надора. Каши чун гов ҳар дам бори дунё, шавӣ дар тоати Мавло касалҳо. Ба назди ҳар таоме паҳлавонӣ, ба вақти бандагӣ ранги занонӣ. Рави саҳро ба азми бел даста, ба масҷид мешавад поят шикаста. Бародари бузургвор, бандаҳои ҳақиқии Парвардигор бандаҳои фармонбардор ҳастанд, парҳезгорҳо ҳастанд, рӯзагирҳо ҳастанд. Чорум нишонаш буд. Панҷумаш аррокиун, бандаҳои واقعی پروردگار رکوع کنندگان هستند، گردن خم کنندگان هستند، شخصیت هایی هستند که عبادت و بندگی خدا را به گردن میگیرند. سر اونها همیشه نزد الله رب العالمین خم هست. میگویند ای پروردگار، هرچند امر عبادت و بندگی داری در گردن من بار کن، من عبادت و بندگی تو را به گردن میگیرم. بندگی خدا را به جا می‌آورند، از بندگی خدا گردن کشی نمیکنند، سرکشی نمیکنند، نافرمانبرداری نمیکنند. الساجدون، دیگرش بنده های حقیقی خداوند سجده کنندگان هستند، انسانهایی هستند که سر اونها یگانه نزد الله رب العالمین خم می شود، نزد هر شخصیت سر خم نمی کنند، یگانه از الله رب العالمین می ترسند. اون جایی که خیف دارند که همیشه قدرت و توانایی داره که ما را ذلیل و خار و رسوا بگردانه، الله رب العالمین است، اینه یقین میدانند. یگانه سری تعظیم و سری سجده نزد الله رب العالمین فرو می آرد. بنده های حقیقی خدا سجده کنندگان هستند، از خدا می ترسیدگی شخصیت ها هستند. دیگرش الامرون بالمعروف، بنده های حقیقی پروردگار امر معروف کنندگان هستند. برادران بزرگوار، شما فکر نکنید که فقط امر معروف کردن کار ایشان قاری میرون بگ است. شما فکر نکنید فقط امر معروف کردن کار عبدالقادر است. فقط امر معروف کردن کار 4 طالب علم هست یا اهل علم است. این فکر نداشته باشه. هر کدام شما را خداوند مأمور گردانده است، وادار کرده است در قرآن که استعیذ بالله کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. ای امت محمد صلی الله علیه و سلم، شما بهترین امت در بین تمام امتهای گذشته هسته. وظیفه شما امر معروف و نهی منکر است. اگر بینی که نابینا و چاه است و گر خاموش بنشینی گناه است. برادری بزرگوار، هر یک مؤمن و مسلمان وظیفه داره که مردم امر به نیکی کنه. امر معروف معناش همی است، یک انسان به سوی نیکی، به سوی عبادت و بندگی دعوت کردن. و ناهون عن المنکر، مردم از کارهای گناه و بد معن داشتند. میبینی یک برادرت در راه گناه رفته ساده است، باید معنش بداری، حق ایمان دارید است. من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. پیغمبر بزرگوار گفتن شما میبینی یک انسان کار گناه کرده ساده است، باید به دستت از گناه بیرونش کنی، معنش بداری. فإن لم يستطع فباللسانه، به دست نمیتوانی به زبان باید او را نصیحت کنی، بگوی برادر بزرگوار خیلی کاری بده کرده ساده، کاری گناه داری، این کار کرده ساده نافرمانبرداری پروردگار است، این کار کرده ساده آخرش بدبختی و خاری و عذاب جهنم و دوزخ است، این کار نکن. فإن لم يستطع فبقلبه، به زبان گفته نمیتوانی، باید بدیل عملی وی بد ببینی. و ذلک اضعف الایمان. اگر این سه خصلت نداشته باشی برادر بزرگوار، خیلی ایمان ضعیف داشته ای، خیلی ایمانت ایمانی بی ارزش و سست و پس بوده ای. وظیفه هر یک مسلمان امر معروف و نهی منکر است. برادر عزیز بزرگوار، این وظیفه را حتما باید به جا بیاری. حدی اقل نماز جمعه آمدنی شدی، یک دوست و برادر تا زنگ بزن بگو برادر عزیز روز جمعه برات مبارک باشد، خداوند امروز برات روز عبادت و بندگی بگردانه. برادر عزیز که فراموش نکرده باش امروز جمعه هست، بیا نماز جمعه برویم. یا شخصیت در کنارت خواب است و یا از خواب بخیزم بگو برادر عزیز بخی غسل که سر بدن بشو. برای مسلمان سنت است که هفتش یک بار سر بدنش پاکیزه کنه و به سوی نماز جمعه روه. بخی سر بدن بشو در نماز جمعه برویم. امروز روز ذکر و یاد خدا است، امروز روز عبادت و بندگی خدا است. تنها باید نیای به سوی مسجد، حدی اقل شخصیت را همراه مسجد بیاری. و آخرش و حافظون لحدود الله، شخصیت هایی که مؤمنی حقیقی هستند Ҳудудуллоҳ гуфта марзи Худоро мегӯянд, ҳадди ҳукму қонуне ки Худованд яъне амр кардааст, ира ҳифз кардан, яъне аз хати кашидаи Парвардигор берун набаровардан. Ҳар чизе Худо барод амр кардааст, амри Худоро ба ҷо овардан. Дар тафсири ин оят муфассирин як ҳадисеро мисол меорам. Бародарони бузургвор, мо ва шумо дар дунё мебинем, дарёҳо ҳастанд ки ҳадду канор надоранд, чӣ қадар азиму бузург. Вақте дар саҳроҳо нишон медиҳанд, чӣ қадар шамолҳои сахт мешавад. Бародари бузургвор, агар дарё пеши роҳаш банд бихӯра, обаш аз он яъне дарё берун шава, медонӣ барои олама чӣ меояд? Чанд шаҳреро вайрон мекунад. Агар дарё аз хати кашидаи Аллоҳ берун баромад, чанд ободия вайрон мекунад. Он шамолҳое ки дар саҳроҳо мешаванд, агар онҳо Худованд он малоикае ки вобаста ба шамол аст амр кунад, ки ин шамола ба шаҳри Перма бубаре, бубин ки чӣ қадар шаҳри Перм ба хок яксон мешавад. Он шамол фақат ҷош он саҳрову чӯл ҳаст. Чӣ навъе ки дарё агар аз ҷош берун шуд, як ҷое вайрон мекунад, шамол агар ба сӯи ободӣ омад, вайрона мекунад. Бародари бузургвор, агар ману ту ҳам аз хати кашидагии Аллоҳу Раббулоламин берун баромадем, мо ҳам як оламеро табдил медиҳем, ҷаннати худро табдил ба дӯзах мегардонем, хушбахтии худро табдил ба бадбахтӣ мегардонем, хурсандиву шодиро табдил ба ғаму нороҳатӣ мегардонем. Бародарони азизу бузургвор, аз хати кашидаи Аллоҳ берун баромадан яъне як оламеро дигаргун кардан аст, аз роҳи ҷаннат берун шудан аст, аз хурсандиву шодии дунё ва охират дур шудан аст. Бародари азизу бузургвор, мо ва шумо бояд ба худ биёем. Мо банда ҳастем, мо бояд бандагӣ дошта бошем, бояд аз бандагии Худо берун нашавем мо ва шумо. Бародарони азизи бузургвор, азизои Худо ҳикоят мекунанд, як шахсияти бисёр яъне дӯсти Худо буд, инсони бузурге буд, ба дараҷаи олие расида буд. Аз ҳазрат рӯзе шогирдо пурсиданд, гуфтанд: «Ҳазрат, устози шумо ки ҳаст? Хеле устози ба файзе доште. Оё шуморо кӣ тарбият кардааст, ки чунин дараҷаву мақоми олиро аз худ карде?» Ба чӣ хотир устоза пурсида мешавад? Ба хотире ки устози пурфайз будааст, мураббии хуб будааст, тарбияткунандаи беҳтар будааст. Тан: «Ҳазрат, устози шумо ки аст? Ки шуморо тарбият кардааст, ки чунин бузург гардидае, чунин бузург гаштае?» Ин шахсият чӣ ҷавоб гуфтанд? Гуфтанд: «Устози ман як ғулом аст». Субҳоналлоҳ! Имрӯз ғуломдорӣ нест дар байни мо, бародаре. Замони пеш мардум мисли ғулом бар ин мехаридан, мардума мебурдан, коршун мефармидан, ихтиёраш дар худаш набуд. Бечора мисли мол бар ин, мисли ҳайвон бар ин фурӯхта мешуд. Алҳамдулиллоҳ, ки дар давру замони мо ғуломдорӣ нест. Аз ҳазрат пурсидам, гуфтанд: «Ҳазрат, устози шумо ки аст?» Гуфт: «Устозам як ғулом аст». Гуфтанд: «Чӣ навъ ғулом?» Гуфт: «Ман дар вақташ доранда будум, бой будум, бозор ғуломхарӣ рафтум. Рафтум, дар байни мардум нигоҳ кардум, як ғуломи хеле баландқомат, бузбала». Мега, нигоҳ кардум, гуфтум: «Ҳар ҷо карда бузбала ҳаст, баландқомат аст, и бисёр коргар аст». Дар асл инсони майдаҷинс дар корам қабул намекунад, меган сател бардошта наметавона, расворд меган, чӣ меган, бардошта наметавона. Мега, қабул кардум, гуфтум: «Ина ман мегирам». Наздаш рафтам, гуфтум: «Ай ғулом, ман тура харидорӣ мекунам, ман тура мехарам. Оё номи ту чӣ ҳаст? Чӣ ном дорӣ?» Мега, ғулом гашт ба сӯи ман, гуфт ки ҳар чизе ки бугӯӣ, ҳар чизе бугӯй, номам ҳамун аст. Мега, гуфтум: «Ай ғулом, ман тура мехарам, хӯрокаи ту чи аст? Ту чӣ мехӯрӣ? Оё одате ки доимӣ мавлои пешина тура таом медод, чӣ буд?» Мега, ғулом гашт, гуфт ки ҳар чизе ки баром бутӣ, ҳар чизе бутӣ, хӯрокаи ман ҳамун аст. Баъд аз он гуфт, сеюм бор бо пурсидум, гуфтум: «Ай ғулом, ман тура мехарам, хоҳиши ту чи аст?» Гуфт: «Ҳар чизе ки ту бихоҳӣ». Гуфт, ҳар вақте ҳар саволе аз ғулом мепурсидум, ғулом вобаста ба худум мекард. Мегӯ: «Ҳар чизем ки бутӣ, хӯрокам ҳамон аст, ҳар чизе бугӯй, номам ҳамон аст, ҳар чизе ки ту бихоҳӣ, хоҳишам ҳамон аст». Баъд аз он, мега, вақте саволҳома тиёр кардум, ғулом як оҳи сар кашид. Гуфт: «Ғулома чӣ ву хоҳишаш чӣ? Ғулом бояд хости соҳибша нигоҳ кунад, ки соҳибаш аз ӯ чӣ мехоҳад. Мега, ин сухани ғулома ман дар яъне дар фикри худам гирифтам ва тафаккур кардам, фикр кардам, ғулома чӣ ва хоҳишаш чӣ. Бародари азизу бузургвор, ман ва шумо даъво дорем, ки мо бандаи Аллоҳ ҳастем. Моро чӣ ва хоҳишмон чӣ? Мо бояд хости ӯро нигоҳ кунем, ки ӯ аз мо чӣ мехоҳад. Аллоҳу Раббулъоламин аз мо чӣ мехоҳад? Бояд хости Аллоҳро ба ҷо биёрем, на инки хости яъне шайтонаву хоҳиши нафсаву хоҳиши дигар дигар. Мо бандаи Аллоҳ ҳастем, бояд мо бандаи хуб бошем, бандагии Худоро ба хубӣ ба ҷо биёрем. Дар охири ин оят Раббулъоламин гуфт: ва башширил муъминин, башорат бидеҳ, башорат диҳе муъминҳоро, муъминҳои ҳақиқиро, башорати ба ҷаннат, башорати ба наҷот, башорати ба хушбахтии дунё ва охират. Башорат бидеҳ, ки онҳо дунё ва охирати худро обод карданд. Шахсиятҳое ки ин нӯҳ хислата дошта бошанд, барои онҳо башорат бидеҳ, ки онҳо дунё ва охиратшонро обод карданд. Бародарони азизу бузургвор, мо ва шумо ҳаракат дошта бошем, ки ин нӯҳ хислате ки Раббулъоламин гуфтанд, барои муъмини комил ҳаст, мо дар ҳаёт инҳоро амалӣ дошта бошем.